Амал бардарҷоно бо затаи дигар Kia K7 ҳаст. Хейр дуруст. Сарочини фурӯхта мешавад. Нархи беҳтарин кади дар ноҳияи Данғара қарор дорад. Ана мотораш 2.4 мошин Корея, мотор, коробка ходовой, кондитсионер ҳамаи 100% ҳуҷҷатҳои солона утилизатсия дорад. Панорама навороташон хушроак дастанд. Марҳамат кунед бардаро. Нархи 120,000 сомон гуфта истода будам. Гуфтем қиматтар 105,000 сомон розӣ кардем. Бисёр боз камтар муомила дорад бардаро. Ина назди тарафхонаи чахчах ба ин бардаро. Ана моторша гуфтем бардаро ман камбудӣ надорад. Ҳама ҷош қоидаи гарантияш гуфта истодам. 105,000 сом бисёр муомила надорад. Биёд камтар савдо мешавад. Сафед трёх компонентни диска балонош нав мошин як даст гаштаги даст. Нигоҳ кунед бардаро. Ҳуҷҷатошам гуфтем вале хеле дигар қариб салон аст. Задни камера, задни парктроник дорад бардаро. ҳолати салон, хоҷи салон, мошина кушориша нигоҳ кунед, чӣ кушори хушрӯ. Хоҷошон дар ҳолати хуб. Олифчошам хушроак даст. Болош панорама, безключевой доступ, сиденьи ручной, 4 ойна электро. Ана я буршини кuni эко режим ҳам доштааст. Пробегаш описан намемонем. Старт стоп. Боз чӣ дорад бардаро? Старт стоп, парктроник, обогрев сидений, обогрев руля дорад. Ина торпедакои салоноша нигоҳ кунед бардаро. Ина меқа ҳолат дорад. Марҳамат кунед, на мультирул, кожнирул, панорамашам нигоҳ кунед. ҳаст хейр доро. Муомила кунед, савдо кунед, гиред бардаро. Ина бай аст. Чӣ хел аст бардарои ман? Марҳамат кунед. Фикратон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед. Бо канали Автодобай ТЖ бошед. Аз канали мо мошинаҳои арзон дастрас, мошинаҳои беҳтарин боварӣ дорам, ҳатман пайдо мекунед. Официальная регистрация в Москве. Регистрация. Продленная регистрация через МФЦ. Напишите на WhatsApp. Имеет большой стаж в Москве. Бай. Бародарҷонои ман, дӯстдорони Mercedes Benz, марҳамат тамошо мекунед. барои шумо боз затаи дигар Mercedes یک класс бародарҷоно. кузуфи 212. Мошин ҳолати идеал никатиник. ҳолаташ беад шуд, дискаҳош бинед чӣ хушроак аст. Нархи 127,000 сомон гуфта истодам. Боз мегӯям ки муомила дорад. Касе занг занад агар хушрӯ муомила мекунем, хушрӯ савдо мекунем гуфта истодам. нигоҳ кунед бардаро. чӣ хушроак аст мошинча. ҳолаташ беҳтарин аст. пешош радар дорад. Ана лабаваяш неки трешин доштааст камбудиш. ҳуҷҷаташа 2 рӯз пеш мегӯян 11,000 сомон ҳамаша гузаронда. Диска балонош дар ҳолати хуб, якта лабавая лишнеки. 127,000 сомон хушрӯ муомила дорад, арзон мешавад. барои ки мо арзон хард натонистем, сем арзонтар монем ки худамон савдо метунем ка. барои ин бардаро марҳамат кунед, на салон ҳозир тамошо мекунем. диска балончош, безключевой доступ, ҳолати салон, мебелни салон, хоҷоша нигоҳ кунед. задний дефлектор, безключевой доступ, датчик слепизон, сиденье лифт, панель сидений, акустика харман хардон. ана винфода шуд. лазур дахт гасало занидire кунед чӣ гап. винфода кунед чӣ гап аст. хуб мебелни рул, мультирул гуфтем, пробегаша ҳозир мебинем. Монитор, торпедоша бинед, акустика харман хардон, старт стоп, обогрев сидений. идет бардаро. Пробегаша ҳозир мебинем, гуфтем, калидаша инҷо дасед. Канем. Пробегаша мебинем чанд аст бардаро. 277 километр даст. мил не километр ба гардондагӣ. Мошин дажигани барои дачқош гиринас. мени қавла дорад. марҳамат бардаро. сорочини. арзан лазине фикратон ҳатман нависед бардарои ман, лайка фаромӯш накунед, бо канали Автодобай ТЖ бошед. Бай. Ташаккури зиёд. бардарои ман тамошо кунед. Toyota Belta ина ҳаст. хейр дуруст. сорочини фурӯхта мешавад. нархи беҳтарин кардем. мошин дар ноҳияи Данғара қарор дорад. мо инҷо омода гирдем. подписчикои мо ин мошинчашон овардан ки аки фарух ҳамин мошина фурӯхтаанд дар кор. нархи арзон дафтар мебинед. сорочини фурӯшем гуфта 60,000 сомон гуфтам. гуфтем не. нархи бардарои ман 55,000 сомон розӣ кардам. сорочини охири нарх аст, ки камбудӣ надоштааст бардаро. нигоҳ кунед мошинчашон ин тарафхонаи чахчах омода гирдем. хуб, Toyota Belta солаш 2009 бардарои ман, мотор 3 цилиндра, мотор 1.1. ана 2009 сол японка перекидка мешавад. ҳолаташ хушроак, кондитсионерош кор мекардааст. 3 моҳ тонировка доштааст. тонировка мегӯям 3 моҳ ҳуҷҷат доштааст бардаро. баъд утилизатсия ҳам албатта доштааст. камбудӣ надорад. дута фараша полировка кардан лозим таом. барои ки фараш кам хира шудагааст. номерош падарка, номерои хушрӯ 00 бардаро. номероша нигоҳ кунед. ана мошин бардаро моҳика надорад, камтар чиркинтар аст. дискачоша нигоҳ кунед. дискош хушрӯ, балонош дар ҳолати хуб, кузуфош кор надорад. дута фари пеша полировка кунед. хеле як мошинча бо дигар мешавад. ҳаст хейр доро. барои духтарако апашкоам варианти беҳтарин аст. беҳад варианти хуб аст. ҳолати салон 4 ойна электропакет, салонаш сетли, салончошам хушроак аст. нигоҳ кунед бардаро. японка мошинчаи зур аст. японка аст. коробка автомат, мониторчошам нигоҳ кунед. ҳаст хейр доро. 55,000 нархи беҳтарин. срочно агар кондитсионераш гуфтан кор мекунад, агар кор мекунад. нархи хушроак 55,000. ин мошина бардаро сетои сафедша 70, 65, 68,000 фурӯхтагӣ будем. 55,000 нархи беҳтарин срочни. чӣ хеле гуфтем бардарои ман, дар ноҳияи Данғара қарор дорад мошинча. занг занед, биёед аз наздик тамошо кунед, савдо кунед, арзон кунед, гиред бардаро. бай аст.
از خیر دارو بردارو لایک فراموش نکنید. با کانال هفته دبی تجربه باشید تو از ماشین رابطه‌مون بخبر نباشید. نمونید اوپن شد. او انا بای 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 بای. بردار جونای من срочно بوزت دیگر Lexus RX 400 гибрид. Тонировка جاتش تو ماه январ دست بردارو. سالش 2008 دست بردارو من. حالتش بهترین نمرش کузовش تو заказ بردارو. ماشین یوروپا بودست امریکایی زدگی ندارد گفته استادم. نرخ 140 138,000 مون میگفتم گفتم یک نرخ ارزان‌تر نرخ دسترس مون میگفتم. نرخ بردار جونای من راضی کردیم срочно 133,000 сом. نه دیسک بالومش بردارو. کузовش هم یوکید کузовش هم تو заказ 0077 номер چوش RX 400 гибрид بردارو. میگفتم یگان جوش یگان مایده کار ندارد بردارو. салон ҳозир тамошо мекунем. марҳамат салон кожи салон салони гуфтем чӣ то заказ дидед бардар задни рефлектор ҳам дорад балонаш ҳам нав аст ана сиденьи лифт паня сиденьи ҳам дорад бардар ҳозир салон мебинем кани кузоваш тоза буд 180,000 километр пробег дорад ошибка доштаст як гуфта неки гибридаш хушло кор кардааст мошин бардар заводиён неаст ҳолати гибридда чекаш гирон арабакаш гирон монитор обогрев сидений тартибдош салонаш хушло кондитсионерош кор мекардааст ягон камбуди надорад киса истодам марҳамат биёед аз наздик тамошо кунед савдо кунед арзон кунед махол кунед гирид бардоронед чифтик харидору марҳамат варианти беҳтарин метавонед биёед аз наздик тамошо кунед фикротон айсед лайка фаромӯш накунед бардору бо канали ҳафта дубай теҷа бошед аз канали мо мошинаи арзон дастрас мошинаи беҳтарин боварӣ дорам ҳатман пайдо мекунед бардору ина мошин чӯ нигоҳ кунед маркизиёчам дорем бардору марҳамат бардарҷонои ман срочно бозатаи дигар Mercedes Benz یک класс кузови 210 мошин бардарҷоно до рестайлинг аст мотор 2.0 коробка механик номероша бинед шухшуру номероша ҳам падарка ин мошина бардаро аз худи норак овардан подписчикои мо утилизатсия дорад тонировка ҳуҷҷатош тонировкаш бардарои ман то охири сола будааст тонировкаш ҳуҷҷаташ бошад агар камтар мондаги як моҳи дигар ҳуҷҷаташ буд мешавад утилизатсия дорад ана сеташ металлик диска балонаш ҳам баробати хуб ҳолаташ шурак аст бардаро нигоҳ камбудӣ надорад кондитсионераш кор мекунад кондитсионераш кор мекардааст бардаро солаш бардарои ман 1998 сол ана дискачош нигоҳ кунед дискаи размери 16 аст 15-16 дорад ки балонош дар ҳолати хуб активош неки рестайлинги дастопош стопои нав аст тамошо кунед бардаро срочно фирӯхтанаша марҳамат номери 4000 якта капоти активаш краска мешавад бардаро краскаш пардаги навлати салон мебелни салон салоноша нигоҳ кунед оина 4 электропакет на кондитсионерош як тоза аст бардаро беҳад мошинча тоза хушбак аст барои ҳамин нархаша 60 гуфтам гуфтем 60 қимат 55 гуфтам гуфтем не қимат 49000 сом меонем бардаро срочно марҳамат кунед комплектация классик аст 4 электрик мебели салон аст ки бардаро классикош ҳам меша 200 хуб кондитсионер гуфтем як пробегаш меша 274000 гаштаги мошинча бад нест на срочно фотошат успех кунед бардаро нарх бардарои ман без савдо охири нарх подажи гуфта истодан ки майли ами 49000 вака розӣ шудам касе гирагар худаш синят кунад ман дигар ягон чи расход намекунам гуфта истодан биёед бо маслиҳат кунед бай садои бардаро мошин ҳолаташ о ана бай бародарҷонои ман шумо бо диққат тамошо кунед барои шумо Hyundai Starex ёфтагам солаш 2002 будааст 2002 гуфтам ё 2003 гуфтам 2002 будааст бардаро мотор 6 тагаи газаки будааст бардаро газаки тонировка ҳуҷҷатоша солона гуфтам ҳолаташ хушрӯ 45000 сомон нарх гуфтам бардаро боз муомила доштааст боз арзон карда мешудааст бардаро харидоро марҳамат кунед на тонировка ҳуҷҷатоша солона ҳолаташ бардарои ман хушрӯ диска балончоша нигоҳ кунед 2002 сол Hyundai Starex ҳаст кардем любителои Starex ҳастед инҷа ана ин Starex бардарои ман барои шумо срочно салон тамошо мекунем марҳамат ҳолати салон тозаки потолокоша бинед чӣ хел аст бардаро фигур неаст тонировка 50% мегузаронид инаба инҷа дукас ҷо мешавад инҷа механика бардаро автоматишам неки ҳаст бардаро ман дидага ҳастам автоматашам ҳаст хуб мотори газаки лаббаваяш хайта трешин дорад инамиқа ҳолат дорад бардаро дига ина чӣ гап заданам намедонем кондитсионер ба фикрам ки албатта ки бояд ки надоштагӣ бошад ина пробегашам важни немо ки ками камаш 500 та зиёд гаштагааст мо чӣ хел аст на бардарои ман марҳамат кунед харидоро бошед срочно бай аст фикротон ҳатман ҳастед бардаро лайка фаромӯш накунед бо канали ҳафта дубай теҷа бошед аз канали мо мошини арзон дастрас мошини беҳтарин метавонед пайдо кунед марҳамат бардарҷонои ман о ана тамошо кунед срочно бозатаи дигар Toyota Camry 4 соли 2013 мошин дубайка не бардаро мошин дубайка надорад идо мошин бардарои ман японка
2.5 гибрид бардашони ман. Срочно фрухта бошад, харидоро бошад, марҳамат 133,000 сомон. Нархи беҳтарин аст, успед книжку просто. Ана обвесошо нигоҳ кунед, обвесои моделиста будааст. ҳуҷҷатошо гуфтам то моҳи феврал, тонировкашо гуфтам то моҳи май бардаро. гибридҳош хушрӯ кор мекардааст, яъне мегаки Фаррӯҷон аз канали худат моина харидаги, демак 38,000 мон дадиди, 1 сол пеш гуфтам. Инҷаш камтара харошдагӣ доштааст, тонировкат ки мерафта бошад, яъне диска балон ошнав. Аки боша нигоҳ кунед бардаро, номерошам падарка, номерошам хушрӯ 0006 будааст бардаро. Номер 4. японка албатта перекидка мешавад бардаро. Инҷашам камки кор доштааст, ҳеҷ коре дошта бошад гап мезанӣ. Нархашам нархи хушрӯ мондаги, нархи қимат намондем, 133,000 мондем бардаро. Срочно нархи беҳтарин мондем ки барои ки мешумо баражони ман аз 130,000 гирем агар то 145 савдо меша. Ана сидени лифт як тарафа коробка автомат, пробегаша озги рабора мебинем. Пробегаша кани чиха. Нигоҳ бардаро. Чихала саломош хушрак аст. марҳамат кунед. Пробегаш 138,000 километр гашдаги аст, ошибка ҳам надоштааст. гибридҳош мегӯям 100% кор мекунад, камбули надорад, расходаш бошад агар 6 литр 6,5 метр истеҳсола. аз хайр дорем, бисёр мепурсед камбули чори японкаи гибрид, ана гибрид барои шумо. Хеле аст набардашонои ман, харидоро марҳамат кунед. варианти беҳтарин, нархи беҳтарин ки обвесчош ҳам нигоҳ кунед, полировка мекунед, як дучаш кам ки кор дорад, корошо мекунед, тамом бардаро. Номерошам падарка. лайк фаромӯш накунед бардаро, бо канали Автодубай ТЖ бошед. аз канали мо мошинаҳои арзон дастрас, мошинаҳои беҳтарин ба бардаро ҳатман пайдо мекунед. Бай. Ана бай. Бародарҷонои ман, шумо тамошо кунед. ана Hyundai нигоҳ кунед бардаро, соли 2025 Hyundai Santa Fe, бале, соли 2025 аст бардаро, автосалон будастин. пробегаш 0 аст, 500 километр пробег доштаги аст, тамом ки хай 0 ҳисоб мешавад бардаро. ана 3 сол гарантияш даст бардаро, ман мегӯям ки гарантия метиҳад. мошин салон 2 калита, мотор 3.5 бардаро. нигоҳ кунед чӣ хушрак аст, чашмакоша бинед чӣ хел аст бардаро, ман ранги тетрис барин аст. нав аз салон буромадагӣ даст бардаро, 2 рӯз ё 3 рӯз пеш. баъд ҳама ҳуҷҷатошо гузаронда дидам, ҳамаш соломат, тонировка, ҳуҷҷат, утилизатсия, ҳама чӣ доштааст бардаро. кузуфоша бинед чӣ хушрӯ, на панав аст, 500 километр пробег кардем. автосалони худомон Тоҷикистон истеги аст. 2 калита. чӣ хел аст бардаро? аз хайр дорем, марҳамат кунед. нархи беҳтарин 469,000 сомон. мотораш бардарои ман 2.5 турбо 3.5 гуфтам, ман қариб 3.5 гуфтам. не мотор 2.5 бардаро, 3.5 не. ино корейскиошон дизелошон ҳам ҳасту, дизелам мешана 2.5 турбо будааст, 2.5 турбо. салома мебинем бардаро, ина нигоҳ кунед наворотош, задния багреф ҳам дорад, анда шторкачош ҳам аст, шторкаша бинед, сиденияи капитански, сиденияи активаш ҳам нахел лифт, раздельни сидени, активаша нигоҳ кунед, 3 қатор асти медонда, дута отдельни панорама даста, ина яктаи пеш буда, яктаи қилба. бо чиша гап занем бардаро. пешоша мебинем, Santa Fe. камераи 360 градуса албатта ки дорад бардаро, сидени лифт, памяд дошта бошад, не памяд дефка надоштасам. штокоша бинед чӣ хушрак аст. инҷа датчикни пехзолаш инҷа нишон медиҳад. дидед бардаро 502 километр пробег, родной пробег аст бардаро. наворота нигоҳ кунед, дизайнеша бинед чӣ хушрак аст, беспроводной зарядка на калиташ наибаст. дидед бардаро чӣ хушрак аст, калиташа климат контролаш аст, ҳама багри сидени, вентилятсия сидени, наворотоша бинед. селектраш дар инҷаст бардаро, ина селектраш дар инҷа, ина камераи 360 градусаш. дидед, срочни марҳамат кунед, нархи беҳтарин кунед, бай аст. чӣ хел аст бародарҷонои ман, фикратон ҳатман намесед, лайк фаромӯш накунед, бо канали Автодубай ТЖ бошед. аз канали мо мошинаҳои арзон дастрас, мошинаҳои беҳтарин метавонед пайдо кунед. автосалон. марҳамат бародарҷоно, электромобилро тамошо кунед. электромобил Dongfeng L7 будааст. срочни фурӯхта мешавад бардаро, 149,000 сомон. запас ход 520 километр будааст бардаро. солаш 2025 моҳи 06 ё моҳи 07 бардаро. марҳамат кунед, камбудӣ надорад, ман на панав пачка пробегаш мумкин 1000 километр ё 1500 километр бошад. аз хайр доро. бошам нигоҳ кунед, срочни мефурӯшам, ба фикрам нархи арзон монда истодем. биёед аз наздик тамошо кунед, савдо кунед, арзон кунед, гиред бардаро. на панав аст мешинҷена. ҳолати салоношам хушрак аст. кожаи салон, бесключевой доступ, сидениш лифт, пробегаш 1294 километр шудааст. ҳолаташ пеш астоди, на панав аст. менторчоша нигоҳ кунед,
задний камера дорад, ё SS60 задний камера дошт. Калит дошт, дута калит дорад фикрам. Холас ин хавлат дорад маърифат кунед. Срочни нархи беҳтарин кади барои подписчикои 700 байтаҷи клёнка чошам каналдаги нестули. Правдаги 149,000 сом срочни. Арзан ҳастед, фикратон ҳатман ҳастед, лайка фаромӯш накунед, бо канали 700 байтаҷи бошед. Аз канали мо мошини арзон дастрас, мошинои беҳтарин метавонед пайдо кунед. Бай ҳаст мошинча. Бародарои ман, акои ман, бозати дига барои шумо Toyota Land Cruiser Prado. Соли 2019. Нигоҳ кунед чӣ хушрак аст. Солаш 2019 охираш будааст. Мотори бародарои ман дизели дорад. Мотори чанд силиндра мешавад? Мотори 4 силиндра дизел мешавад. 3 меган 2.8 мешавад, 2 чанд мешавад мотори нов. Ана ҳолаташ бисёр хуб. 80,000 километр пробегати, ҳуҷҷатош ҳамаш солома, нарха бошад агар 490,000 сом муфт ҳисодам, боз муомила доштааст. Ягон камбудӣ надорад, ҳама ҷош радной, як даст. Камераи 360 градуса, номерошам подарка. ин бардор автосалон гирифтагидан, дута калит доштааст, ду калита. Хайрдорум арамат муҳкам дажи накардем. Баш на панал тоза, баш маълум аст бардорум. Бошам нигоҳ. Бай аст мошинча. Срочни фурӯхта мешавад. Марҳамат успеҳ кунед. 490,000 боз муомила шуд дорад. Салон нигоҳ кунед шумо чалас бардорона. Ҳолати салон хуб, потолоки сиёҳ, хош климат контрол, задния багажи фон дорад, конжош нафас бардору. Боз чӣ дорад? Камераи 360 градуса гуфтем, сиденье лифт, Европа, адаптивный фар, обогрев руля. Заводить мекунем, заводить чё мешавад? Бейнирул, мультирул, анаҷа обогрев сидений, вентиляция сидений, сета режим вождения, коробка автомат, 4WD. Ина миқдор бад дорад бардаро. Марҳамат. Чӣ хел аст бардаро? Ман аз хело пробеги родной 80 кстати бинем, чанд гаштаги? 83,000 родной пробеги хош аст. Як даста автосалон, ду калита бардаро. Марҳамат кунед, мошини беҳтарин аст. Ҳатта лайка фаромӯш накунед бардаро. Марҳамат бардарои ман, бардарои ки тоза хушбӯ мепурсед, ана ин мошин барои шумо бардарҷони ман. Бовар дорам ки ба шумо мақбул мешавад. Ҳолаташ беҳад ба тоза хушрӯ аст бардаро. ҳуҷҷати ягон таъриф кардан худаш маълум аст. Бай аст бардарҷони ман. Мегиред бо акнегар 5 сол 6 сол ба ҳузур бардарои ман бемалол хизмат мекардем мошинча. Ҳаст хайр бо варианти хуб, дизел экономичный аст. Беҳад кам расход аст мошинча. Бай часте бардарои ман аз худи ёвон овардан мошинча. Марҳамат бардаро, срочна бозати дигар Mercedes-Benz E-Class. Бо диққат тамошо кунед. Нархи беҳтарин кади срочна 155,000 сом бардарҷони ман. Тонировкаш 4-5 моҳи дигар, ҳуҷҷатош бошад агар 8-9 моҳи дигар даст. Мошини Европа, мотор 2.2 дизел, экономичный, кам расходак аст бардаро. Рестайлинг оригинал соли 2014. Ина харидоро бошед, марҳамат кунед. 155,000 сомон, нархи хуб, бисёр нархи беҳтарин. Дискои рогатка баломош дар ҳолати хуб аст. кузуфошам бардаро тоза аст, ина кор надорад ягонҷош. Фиқи боша нигоҳ кунед бардаро, ина мошинча бибинед. Салон озур бибинед. Мотор 2.2 дизел, расход бошад 7 литр, 8 литр. Шторка чошам дасна. Кожни салон, салони сиёҳ, салонош мечи хушрӯ. Салонош бардаро тоза хушрак аст. Марҳамат бардаро. Боз чӣ дорад? Сиденье лифт, сиденьяшон полулифт мешавад бардаро. Барои ки мошин Европа аст, ки Европа намехел наворотошон бардаро намехел аст. Полулифташ, спинкаш пешоақи мерад, ина ваяш бошад агар ручной аст. Дидед бардарои ман, ина хелиш ручной, спинкаш ана лифт аст, электрони аст. Барои полулифт мешавад. Пробегаш мебинем бардарҷонои ман, пробег 231,000 километр. Кожни рул, мультирул, монитор дорад, обогрев сидений, шторка дорад бардаро, двухзони климат контрол, накалит чошритка, ҳолати саломаш тоза хушрак аст, задаги надорад ба. Европа бардаро нозада мешавад. 231,000 пробегаш родной. Панорамаш аст болош мена. Марҳамат кунед бардаро. Ҳаст хайр дорона, срочни шторка чошам бинед, ҳамаш кор мекунад шторкош. Ҳамаш қоидави аст. Бай час мошинча бардарои ман. Чӣ хел аст бардарои ман? Фикратон ҳатман насед, лайка фаромӯш накунед, бо канали 700 байтаҷи бошед бардаро. Аз канали мо мошина арзон дастрас, мошинаи беҳтарин бовар дорам, ҳатман пайдо мекунед. Аз хайр доро. бародарои ман, шабатон хуш бошад. Марҳамат тамошо кардани мошинча нигоҳ кунед бардарҷонои ман. Чанган A07 буд. Инеки фулаш будааст бардарои ман. Комплектатсияш аз ҳама последни комплектатсияш аст. Солаш 2025 моҳи 014, запас ход 710 километраш будааст. Номеро хушрӯ дорад, номерошам подарка. Мошин бардарои ман як ҳафта шуфтан, 2 рӯз шуфтан, 3 рӯз шуфтан, ҳуҷҷат кардаган, мошин нав даромадаги аст. Ана пробегаша мумкин ягон 1000 километр, 500 километр бошад бардаро. Нигоҳ кунед чӣ хушрак аст, фулаш астӣ. Нархаша бардарҷоно 220,000 гуфтан, 220 нерх қиматтар аст. 100 ҳаракат кардем ки ягон аз 200 поёнтар монем, гуфтан нерх қимат ғалтаги аст.
برای این بردارجانای من نرخ 205,000 سوم میونیم. بسیار نه خیلی ممکنه اون مایده ارزون شد. نکی بردارو این ازای 180,000 190,000 نه. خود خودتون نمیگید. دیسکو ببینید تا اون دیزاینش هم دیگر است. بولش پولنی پانوراما سیدنی اباگریف ونتیляция ماساژ همه نوروتا داشته است. کامرای 360 گرادوس. آخه باشه ببینید چه خوشراکاست بردارو. مرحمت نه. بای است باشه چه نکی. به حدی بعد بردارجانای ما باشه چه خوشراکاست. سلام تماشا میکنیم. روشکا چه سکرتنی. انا Пичкоша мне дальше кшегам кимшо тамша дарош без рамка салона нигоҳ кунед. Пичкоша мне чӣ хошро аст? Дизайнеш нигоҳ кунед. Я бушинидам да. Нақибош рефлектор. Ҳолати салонаш. Салонаш бардорҷонои ман чётка аст. Мониторои колонка тина. Барават. Датчикли персонал албатта дошта. Сиденьи лифт, подсветкаша бинед бардоро. Шурака салон поли подсветка дорад. 4 режим, 5 режим вождения дорад. Проекция дорад. Якта монитори колон дорад мен дар инҷа. Беспроводной зарядка ham дорад бардоро. Сиденьяшо гуфтам массаж доштааст кунад. Маромат кунед аз хар дорад бардоро. Улушполи панорам бо чӣ доштааст? Шторка доштааст. Тонировка уҷат ҳамаша гузарондаган салона 710 километраш. Биёед як бор аз наздик тамошо кунед бардоро. бовар дорам ки ба шумо маъқул мешавад. ин режимошо бо чанд режимош алиш карда мешуд. باز یه بار های میکنیم با این ماشین چه؟ خیلی اصلا بردارای من مرحمت کنید. فکرتون حتما نسید لایک فراموش نکنید. با کانال 72 بایتجی باشید. از کانال ما ماشین ارزان دست از ماشین بهترین میتونید فایده کنید. بای هست باشین چه؟ از خیر داره بردار با شما محبوب شد یا نه؟ در کامنت